солҳои гузашта ба ҳамин ҳолат шумо дучор шудед? хуб омода будед, аммо ҳамин ҳолати равонӣ ё муҳит, ҳамун фазо шуморо ҳаяҷон агар ба ҳаяҷон фишор оварда, шумо чизи мехостаатон гуфта натавонистед? аъзои ҳакамонро аввалин бор дида будам. бисёр ҳарос доштам. инсон аз аъзои ҳакамон аз худаш метарсад ки ягон хатогии калон накунад. умуман иштирокчиён аз ҳамин чиз метарсанд. ман ҳам бисёр метарсидам ки ягон гапи хато нагӯям, ягон чизро аз фаромӯш накунам. барои ҳамин озмуни ҷумҳуриявӣ чиҳоро аз бар кардед? Чӣ қадар масалан асарҳо хондед? чиҳо хондед? Аз кадом нависандагон хондед? нависандагони кадом масалан давлату миллатҳо хондед? албатта ин озмун низомномаи муайян дорад. дар он ҷо адабиёт тавсия шудааст ва ман аз рӯи ин низомнома рафтам. умуман ман 490 асар мутолиа ва ҳифз намудам. дар байни онҳо 122 адад роман мебошад, 66 адад повест яъне қисса, 85 адад ҳикояву навеллаҳо мебошанд, 18 то асари саҳнавӣ ва 5000 мисраи шеърӣ аз бар намудам. бештари иштирокчиёнро ман дидам. хурдсол ҳастанд, вале китобҳои бисёр мушкилро мутолиа менамоянд. аз қабили асарҳои Герман Гессе, Франц Кафка, Джеймс Ҷойс. ин асарҳо бисёр мушкил ҳастанд ва албатта ки инсони хурдсол синфҳои 5-6 онҳоро мутолиа мекунанд, онро дарк карда наметавонанд. ман худам дар синфи 11 таҳсил мекунам. онҳоро бисёр мутолиа кардам. ягон хелбобҳое буд ки ман онҳоро менавиштам дар дафтар ки он хуб дар ёдам монад. ба ман савол дода буданд ки поток сознания яъне ҳолати равонӣ аст. ин асари улис буд. доварон ба ман суол доданд ки ҳамин чизро ман сарфаҳм меравам. ман то дараҷае ки метавонистам ба саволони онҳо ҷавоб додам. пурсиши доварона вобаста ба амин ҳолати синусолӣ чӣ гуна баҳо метиҳед? барои шумо мушкил набуд? пурсиши ҳамон доварон аз навиштаҷоти худи хонанда вобаста аст. ман ҳамчунин хатогиҳо мекардам, яъне китобҳое ки ман сарфаҳм намерафтам онҳоро дар ҳамон дафтарам ҷой медодам. албатта ки доварон метавонад ки ҳайрон шаванд, чӣ хел кӯдаки дар чунин сину сол чунин китобро хондааст. албатта ки онҳо мепурсанд. фариса исбот карда тавонист ки аз худи одам вобастагӣ дорад. вақте ки одам хоҳиш дошта бошад, вақте ки одам кӯшиш дошта бошад, метавонад ки ба ҳадафи худ бирасад. аз рӯи он ки дар масалан дар озмун иштирок кардааст, аллакай ҳуқуқ дорад ки дар тамоми донишгоҳҳо беимтиҳон дохил шавад. умуман ин озмун барои ман танҳо як озмун не, ин як олами дигар аст. ин як оламе аст ки дар он ҳар як саҳифаи китоб баланд хонда мешавад. ҳар як мисрае ки иштирокчи онро қироат мекунад бо як эҳтиром аст, гӯё ки бо як замзама суруда мешавад. ва ман ин озмунро хеле дӯст медорам ва чӣ тавре ки шумо қайд кардед, ҳозир вақте ки аз назди китобхона гузаштам, ман ҳис кардам ки аз назди як чизе ки барои ман бисёр шинос аст, барои ман бисёр наздик аст, аз назди ҳамон гузаштам. садҳо нафаре ҳастанд ки то даври ҷумҳурӣ омаданду натавонистанд ки дигар идома бидиҳанд ё ҷо нагирифтанд. хуб зинаҳо чӣ гуна буд? натиҷаҳо дар он солҳо чӣ гуна буд? инсон дар соли якум ё ки дуюм наметавонад сазовори ҷои аввал гардад, умуман сазовори ҷои намоён гардад, чунки дар он ҷо иштирокчиёне ҳастанд ки тӯли 7 сол аст иштирок мекунанд, тӯли 5 сол аст иштирок мекунанд. ва албатта ки ҳама ин ба саводи инсон робитаи зич дорад. агар ки ҳамон иштирокчӣ бо боварӣ зиёд баромад намояд, албатта ки мумкин ки дар соли якум дуюм сол сазовори ҷой гардад. зинаҳо хеле гуногунанд. масалан зинаи мактабӣ ҳаст. дар зинаи мактабӣ ман бовар дорам ки одам сазовори ҷой мегардад, вале даври ҷумҳуриявӣ ин як даври бисёр муҳим аст, чунки аз тамоми гӯшаву канори тоҷикистон донишмандон ҷамъ мешаванд, бештар кор кунанд, ба худбоварӣ ҳосил намоянд ва албатта ки инсон сазовори тамоми чиз мешавад.